меҳргон яке аз ҷашнҳои бузурги кишоварзӣ дар радифи пуршукӯҳтарин ҷашнҳои аҷдодии мардуми форсизабон садаю наврӯз қарор дорад. наврӯз оғози кори барзгарон, бедоршавии табиат, ибтидои дарӯзшавии рӯз, вусъати шуъои офтоб бошад. меҳргон иди ҷамъоварии ҳосили рӯёндаи деҳқон, фаровонӣ, шодию нишод, дӯстию рафоқат, ваҳдату ягонагӣ, меҳру садоқат, пастравии гармии офтоб, дарозшавии шаб ва айёми хазонрезӣ аст. миллати кӯҳнбунёд ва тамаддунофари тоҷик дорои таърихи пурғановат, фарҳангу маънавиёти хоса ва ҷашну анъанаҳои миллӣ буда дар пешрафти тамаддуни ҷомеаи башарӣ саҳми арзанда гузоштааст. одобу ахлоқ ва ҷашну маросими миллие ки то имрӯз миёни мардум маъруф ва маъмул аст, инъикосгари таъриху фарҳанги волои гузаштагонамон мебошанд. бо шарофати истиқлолияти комили сиёсӣ ва саъю талошҳои пайгиронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ҷашну маросимҳои гуногуни миллӣ аз нав зинда гардиданд. аз ҷумла бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон меҳргон ҳамчун ҷашни миллӣ эътироф гардида ҳамасола дар сартосари ватани азизамон Тоҷикистон ҷашн гирифта мешавад. мардуми тоҷик аз қадимулайём, аз аҳди ориёиҳо, аз замони ҳаққуманишинон, аз аҳди пешдодиён аллакай ҷашнҳои миллии худро доштанд. гузаштагони мо ориёиҳо вобаста ба фаслҳои солро ба 4 фасл тақсим карда буданд: баҳор, тобистон, тирамоҳ ва зимистон. агар баҳор эҳёшавии табиат бошад, айёми кишту кор бошад, меҳргон бошад, ин ҷамъоварии ранҷи кашидаи деҳқон аст ва ин ҷашн ҳам пайдоиши худро дорад. агар наврӯз дар аҳди ҷамшед бунёд шудагӣ бошад, иди меҳргон бошад, ин муборизаи фаридун ба муқобили заҳоки морон ва нест кардани бадӣ ва ба вуҷуд овардани озодиву ҳақиқату инсофро дар сарзамини ориёиҳо ҷорӣ карда бошад ва ин моҳи меҳр буд. аз ҳамин иде бо номи меҳргон асос гирифт ва меҳргон ин рост меояд ба фасли тирамоҳ ва дар фасли тирамоҳ ранҷи кашидаи худро деҳқон аз замин меғундорад, ғалла мебардорад, умуман ранҷи кашидаи худро ҷамъоварӣ мекунад. дар хусуси меҳргон ва фазилатҳои он дар сарчашмаҳои илмии фарҳангӣ ва таърихӣ маълумотҳои хеле зиёд ба назар мерасанд. дар ашъори рӯдакӣ дар хусуси маънои меҳргон маълумоти хеле ҷолиб дида мешавад. дар ин фарҳанг ба 4 маъно омадани калимаи меҳргон шарҳ дода шудааст. якум меҳргон ба маънои меҳр, муҳаббат, самимият. дуюм меҳргон ба маънои моҳи 16 ҳар моҳ. сеюм меҳргон ба маънои моҳи 7 шамсӣ ва чорум меҳргон ба маънои яке аз ҷашнҳои бузурги мардумони ориёи табор ё форсиёни қадим мебошад. дар аксари сарчашмаҳои таърихӣ таъкид бар он аст ки тамоми расму оинҳое ки дар меҳргон ба ҷо оварда мешавад дар наврӯз низ дида мешавад. махсусан рӯзҳои ҷашни меҳргон ва наврӯз як мебошад, яъне наврӯз низ 60 рӯз мебошад ва меҳргон низ 60 рӯз мебошад. ҳамчунин наврӯз низ ба хоса ва ома ҷудо карда мешавад ва меҳргон низ меҳргони хоса ва ома мебошад. яъне хоса маънои онро дорад ки махсус аст ба рӯзи аз рӯзи 16 то рӯзи 21 меҳргони ома аст ва рӯзи 21 меҳргони хоса мебошад ки подшоҳ ё маликон дар вақташ аксари донишмандон ва моъбадонро дар ин рӯз даъват менамуданд. ва сеюм умумияти меҳргон ва наврӯз дар он мебошад ки дар меҳргони дастархони наврӯзӣ дида мешавад. чуноне ки хони наврӯзӣ аз 7 син ба 7 шин иборат аст, дар меҳргон низ хони меҳргонӣ вуҷуд дорад ки аз 7 намуди меваҷот ё хӯрданиҳо иборат аст ба мисоли шакар, лимӯ, себ, биҳӣ, анор ва ҳилон. меҳргон дар радифи анъанаҳои дигари миллӣ ҷашни созандагию натиҷагирӣ аз меҳнати пурбаракати деҳқон буда арҷгузорӣ ба унсурҳои табиату обу замин мебошад. гузаштагонамон меҳргонро ҳамчун рамзи аҳду паймон, дӯстию рафоқат ва гуфтору рафтори нек арзёбӣ намуданд. пайдоиши меҳргон аз замони салтанати сулолаи кайёниён сарчашма гирифтааст. ҷашни меҳргон қабл аз ҳама ҷашни меҳру муҳаббат, дӯстию рафоқат, накӯкорӣ, тантанаи барзгарон мебошад ки ниёгонамон баъди ҷамъоварии ҳосил онро ҷашн мегирифтанд. миллати тоҷик яке аз миллатҳои кӯҳани дунё ба шумор рафта таърихи беш аз ҳазорсоларо фарогир аст. бояд гуфт ки ин миллати соҳибфарҳанг аз қадимулайём соҳиби саводу қалам, девону дафтар, илмдӯсту адабпарвар, бунёдкору созанда худро муаррифӣ кардааст. миллати соҳибтамаддуни тоҷик аз пайдоиш то ба имрӯз соҳиби ҷашну суннатҳои миллӣ ҳастанд ки ин ҷашну суннатҳои миллии мардуми тоҷик имрӯз на танҳо дар дохил балки берун аз кишвари мо муаррифӣ гардиданд ва онҳоро кулли мардуми фарҳангпарвари дунё эътироф мекунад. барҳақ тоҷикистони азизи мо имрӯз соҳиби бузургтарин ҷашнҳои миллии худ аз қабили наврӯз, сада, тиргон ва меҳргон мебошад ки онро то ба имрӯз аз пайдоишашон соҳибӣ карда ва имрӯз таҷлиди онро ба шукӯҳ шавмати хеле беандоза баланд дастрас намудааст.
меҳргон яке аз ҷашнҳои миллии тоҷикон буда дар қатори наврӯзу сада ва тиргон беш аз 6000 сол таърихи худро дору мебошад. дар давоми марҳилаҳои таърихе ки ин ҷашнҳо ва суннатҳои миллии мардуми тоҷик монеаҳо ва мушкилоти зиёде садди роҳи онҳо шуд, аммо имрӯз пеш аз ҳама бо шарофати соҳиби истиқлолии кишвари азизамон ва бо ташаббуси пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, онҳо дар сатҳи баланд бо як шукӯҳ шаҳомати беандоза баргузор мешаванд ва мардуми мо бо як сарбаландӣ ин ҷашну суннатҳои миллии худро дар рӯзҳои муайян таҷдид мегардонанд. ҷашни меҳргон дар замони сомониён хеле бошукӯҳ таҷлил мешуд. тибқи муқаррароти солшумории шамсӣ меҳр моҳи 7 сол буду меҳргон номи рӯзи 16 меҳрмоҳ ва ҷашни меҳргон маҳз ҳамин рӯз, яъне 16 моҳи меҳр таҷлил мегардид. дар ин рӯз мардум кӯчаю хиёбонҳо ва хонаҳоро тозаю озода намуда бо либосҳои шинаму зебо ба базмгоҳи меҳргон меомаданд ва то поёни шаб хурсандию рақсу таронахонӣ менамуданд. одамон кинаю қудратро аз худ дур намуда сӯи якдигар оғӯши меҳрубонӣ мекушоданд ва ҳамдигarbахшӣ менамуданд. онҳо рӯзи ҷашни меҳргон аз матӯи сурх дастурхоне мегустурданд ва дар байни хон гули ҳамешашукуфта мениҳоданд ва гирди он гулҳои дигарро оро медоданд ки меҳрпарастӣ, меҳрварзӣ ва муҳаббату дӯстиро ифода месохт. дар рӯи дастурхони ҷашнӣ ҷоми оташ ё шам, шакар, ширинӣ, хурданиҳои маҳаллӣ ва маводи хушбӯй монанди гулоб, казор испанд, анбар ва зафарон мегузоштанд ки ин ҳама аз фазилатҳои неку писандида ва фарҳангу маънавиёти ғании халқи тоҷик дарак медиҳад. суфраро бо нонҳои аз зироати ҳамон сол рӯида оро медоданд. нони махсуси меҳргон аз омехтаи орд ва 7 навъи ғалаи гуногун омода мегардид. дар ин 7 навъи ғала гандум, ҷав, биринҷ, нахуд, лӯбиё, мош ва арзан дохил мешуд. инчунин рӯи хон меваҳои тару тоза, анору муруд ва кӯҷ мегузоштанд. ҳар маводу хӯрокаи болои хон рамзи хоси худро дошт. болои хони ҷашнӣ ҳама гуна меваҷоту шириниҳо ва нушобаҳо мегузоштанду маҳбубтарину лазизтарин таоми болои хон мурғи меҳргон ба ҳисоб мерафт ки андаруни он ҳар гуна ғизоҳоро ҷой мекарданд. иди меҳргон бо мурури замон оҳиста оҳиста аз байн рафта буд. дар замони собиқи иттиҳоди шӯравӣ агар наврӯзро каму беш ҷашн мегирифтем, аз меҳргон ному нишоне ҳам набуд ва хушбахтона дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистон арзишҳои фарҳангии саҳифаҳои таърихро аз сари нав эҳё карданд. онҳо махсусан идҳои наврӯз, меҳргон, садаро оҳиста оҳиста зинда карданд. ҳамаи ин бо заҳматҳои шабонарӯзӣ, талошҳои ободкориву созандагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба арсаи имрӯзаи таърихи мо ворид гардид ва мо хушбахт ҳастем ки ниёгони мо дар тамаддуни башарӣ дар фарҳанги он саҳми волои худро гузоштанд ва ҳар миллату халқу давлатро аз рӯи арзишҳои фарҳангиаш мешиносанд ва исботи ин далелҳо маъхазҳои таърихӣ, бозёфтҳо ва дастхатҳое ҳастанд ки онҳо аз сари нав коркард шуда омӯхт шуданд ва исбот шуданд ки ҳақиқатан тоҷикон иде бо номи меҳргон доштанд ва ин ид дар замони соҳибистиқлолӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад ва шарофати ин бо чандин идҳои дигар ки ҳамаи ин ранҷи кашидаи деҳқон аст ба монанди иди харбуза, иди асал, каду ва дигар ҷашнҳоро зинда кардан. ҳамаи инҳо барои заҳматҳои шабонарӯзию талошҳои марди деҳқон аст ки дастурхони моро пур аз нозу неъмати фаровон дар ин дунё кардааст. яке аз падидаҳои неки меҳргон ҳамин аст ки мардум аз баракати ҳосили ҷамъовардаи хеш шукрона менамуданд. меҳргон ҷашни кишоварзон